расул боқиев исми паҳлавонест ки рамзи ирода, ҷасорат ва ифтихор дар варзиши тоҷик аст. ӯ танҳо паҳлавон не, балки қаҳрамоне буд ки бо меҳнати ҳалол, ғалабаҳои бузург ва хислати ҷавонмардӣ дар дили миллионҳо мухлиси тоҷик ҷой гирифт. расул исбот кард ки агар орзу бо заҳмат пайваст шавад, ҳатман ба ҳадаф мерасад. ӯ соли 2007 бо ба даст овардани медали биринҷии чемпионати ҷаҳон худро ҳамчун паҳлавони сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ кард. ин танҳо оғози роҳ буд. соли 2008 дар бозиҳои олимпии Пекин, он ҷо ки фишор, рақобат ва масъулият ба ҳадди ниҳоӣ мерасад, расул боз ҳам устувор истода медали биринҷии бозиҳоро ба даст овард ва дили тамоми мухлисони тоҷикро пур аз ифтихор кард. дар бозиҳои осиёии Ҳанҷоу 2010 бошад, бо вуҷуди рақибони пурқувват боз ҳам мардона мубориза бурда нишони биринҷиро ба ватан овард. дар чемпионати осиё низ расул боқиев солҳои 2005 ва 2012 соҳиби медалҳои биринҷӣ шуд ва исбот кард ки ӯ паҳлавони тасодуфӣ нест. акнун расул боқиев танҳо соҳиби медалҳо не, ӯ соҳиби муҳаббати мардум аст, ки то имрӯз мухлисон бо эҳтиром ва ифтихор номашро ба забон меоранд ва муҳаббати мардум баландтарин дастовардест ки ӯ соҳиб шудааст.